салом мухлисони Барселона ва канали БАРСА ТЖ. Клуби машҳури Каталония расман яке аз пурсадотарин трансферҳои тобистони имсоларо анҷом дод. Маркус Решфорд ба ҳайати Барселона пайваст. Шартномаи ӯ аллакай дирӯз ба имзо расид. Воқеан ҳам омадани Решфорд дар даста аллакай сару садоҳои зиёдеро ба вуҷуд овардааст. Аввалан ӯ бо як осеб ба даста пайваст, гарчанде ки дирӯз бо дигар бозингарон тамрин кардааст. Дуввум ҳоло маълум нест ки оё ӯ метавонад дар Ла Лига ба қайд гирифта шавад ё не. Вазъи молиявии клуб хело вазнин аст ва ҳоло ҳам садди роҳ барои сабти номи бозингарон мегардад. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. рӯзноманигор Энди Брассел мегӯяд ки кафолати сабти номи Маркус вуҷуд надорад ва маҳз бо ҳамин сабаб Нико Уилямс аз гузариш ба Барселона худдорӣ кард. Маркус бошад тавре гуфта мешавад маоши худро кам кардааст то ин трансфер ба амал ояд, аммо ҳатто бо ин кафолат дода нашудааст ки ӯ иҷозаи бозӣ карданро мегирад. Президенти Ла Лига Хавиер Тебас низ гуфтааст ки Барса ҳоло имкони сабти номи ӯро надорад. Ҳамзамон аллакай муноқиша дар дохили даста оғоз ёфтааст. Тибқи гузориши Эл Насионал, Роберт Левандовски аз омадани Решфорд норозӣ аст. ӯ фикр мекунад ки Маркус ҳамчун ивазкунандаи ӯ оварда шудааст. Гарчанде ки Решфорд метавонад дар канорҳо низ бозӣ кунад, худ ӯ гуфтааст ки дар маркази ҳамла барояш беҳтар аст. Левандовски бошад хавотир аст ки вақти бозии ӯ дар ин мавсим кам мешавад. ӯ намехоҳад ки ба бозингари захиравӣ табдил ёбад ва эҳсос мекунад ки ин мавсим метавонад охирин мавсимаш дар Барса бошад. рақами 14 дар ин клуб рақами муқаддас аст. Барса клуби махсус аст. Пӯшидани ин либос барои ман шарафи бузург аст. маҳз бо ҳамин суханон Решфорд ба Мухлисон муроҷиат кард. аз нахустин лаҳзаҳо равшан аст. Решфорд барои пирӯзиҳо омадааст. барои ман муҳим аз ҳама ин ғалаба кардан мебошад. ман тамоми умр бисёр бозиҳои Барселонаро тамошо кардам. ин клуб рамзи шодӣ, бозии зебо ва ғалабаҳо аст. ман омадам то тамоми қувваамро диҳам. интихоби ман равшан буд. Барселона. ин клуб мисли як оила аст ва ман худро дар ин ҷо мисли дар хона ҳис мекунам. ман аллакай моҳи январ мехостам ба ин ҷо оям, аммо натавонистам. баъдан ба Астон Вилла рафтам ва он ҷо вақти хубе гузарониндам. барои он миннатдорам, вале ҳоло ман қарореро гирифтам ки ба дилам наздик буд. ин қарори осон буд. акнун чӣ мешавад? дар аввал чунин менамояд ки гузариши Маркус Решфорд ба Барселона нафаси тоза барои даста аст. бозингаре бо суръати баланд, техникаи хуб ва завқи ҳамла. вай метавонад ҳам дар канорҳо бозӣ кунад, ҳам ҳамчун ҳамлагари асосӣ бошад. аммо пушти ин ҳама як шиддати ноаён пинҳон аст. ҳанӯз пеш аз нахустин бозӣ дар дохили даста як шиддат эҳсос мешавад. Роберт Левандовски, як шахсияти бузург дар футболи Аврупо, ҳис мекунад ки мавқеаш таҳти хатар аст. ӯ намехоҳад мавсими охирини худро дар лавқи захираҳо гузаронад, вале омадани Решфорд метавонад нақшаҳоро дигар кунад. аксари коршиносон мегӯянд ки агар мураббӣ аз аввал мавқеи ҳарду бозингарро мушаххас накунад, муноқишаи пинҳонӣ метавонад ба ҷанги ором дар дохили даста табдил ёбад. Маркус худ намехоҳад ягон касро ранҷонад. ӯ танҳо интихоби дилашро кард, аммо дар футболи сатҳи баланд ҳатто як интихоби сода метавонад ҳама чизро тағйир диҳад. ин ҳама дар заминаи мушкилиҳои молиявии Барса рӯй медиҳад. фишори зиёд ба сармураббӣ Ханси Флик ва интизориҳои азим аз Мухлисон. барои Решфорд ин саҳифаи нав дар ҳаёти варзишӣ аст. фарҳанги дигар, футболбозии дигар, забони дигар. ӯ Англияро тарк кард, ҷоеро ки дар он ҷо дар Манчестер Юнайтед ситора буд, то дар Испания аз сифр шурӯъ кунад, дар лигае ки иштибоҳро намебахшанд. аммо ҳамзамон ин як имконияти бузург аст. фурсате барои қаҳрамон шудан, барои дар Барселона легенда шудан, ё шояд танҳо як ном дар рӯйхати трансферҳои номуваффақ будан. футбол ин танҳо бозӣ нест. ин бозии ирода, рақобат ва хислат аст. оё Маркус Решфорд метавонад собит кунад ки интихоби дуруст кардааст? оё ӯ воқеан ба Барса кӯмак мекунад ки ба қуллаҳои нав бирасад, ё ин танҳо оғози як достони душвор аст? вақт нишон медиҳад. ҳоло бошад мо мунтазир мешавем ва ба саҳнаи нав дар достони Барселона назар меафканем.